ҷавони Федератсияи ҷудои Тоҷикистон машғулиятҳои дастаҷамъиро хуб гузарониданд. имрӯз то ба марҳалаи ниҳоии рақобатҳо расиданд. акнун як паҳлавони дигари тоҷик Меҳрзод Суфиев ҳам дар марҳалаи ниҳоии рақобатҳо аст. аз самти чапи тасвир аст Меҳрзод Суфиев ва ин ҳам аз Маҷористон довари дараҷаи байналмилалӣ Гостони ин рақобатро доварӣ хоҳад кард. бо ҷудогии сафед ба саҳнаи рақобат ворид мешавад варзишгар аз Италия Андреа Карлино. варзишгари 26 сола ҳаст ва Меҳрзод Суфиев канори мураббияш Ризқиддин Раҷабов ки чӣ гуна ба ӯ тавсия медиҳад ба саҳнаи рақобат ворид мешавад. бубинем оё медали биринҷии аввал барои варзишгарони тоҷик иттифоқ меафтад ё хайр. ба ҳар ҳол вақт довар аст. Меҳрзод Суфиев ҳам имрӯз бисёр моҳирона то ба марҳалаи ниҳоӣ рафт, аммо дар ниманиҳоӣ рафт. дар марҳалаи ниманиҳоӣ аз Туран Байрамов аз варзишгарони Озарбойҷон шикаст хӯрд, вале корномааш бисёр хуб буд. Меҳрзод Суфиев дар рақобатҳои аввал ҳарифоне аз Муғулистон, аз Олмон, аз Португалияро шикаст дод то ба марҳалаи ниманиҳоӣ биравад, вале дар ниманиҳоӣ бозанда шуд. акнун шанси ба даст овардани медали биринҷиро дорад, вале ҳамоварди ӯ Андреа Карлино бошад. ӯ низ варзишгари дасту побастае нест ва як варзишгари бо таҷрибае ҳаст. 3 сол нисбатан калонтар аст дар қиёс ба Суфиев, вале таҷрибаи зиёд ҳам дорад. Меҳрзод Суфиев ҳамагӣ дар рақобатҳои ҷаҳонӣ 8 рақобат дорад. аз 8 рақобат дар 3 тои он пирӯз шудааст ва варзишгари Италия бошад ҳамагӣ 23 рақобат дорад ва аз 23 рақобат дар 9 тои он дастболо шудааст. як пойзании моҳирона аз сӯи Суфиев буд, аммо дифои Андреа Карлино ҳам ба маврид буд. акнун дар бахши аз сикоми вазн варзишгарони мо чандон маҳорати воло надоранд. аз ин рӯ шанси бисёр хуберо аз даст дод ки ҳарифашро ба тахтапӯш нигоҳ дорад. мухлисон ҳам меҳр дод ва як бардошту партоби моҳиронаи дигар. бубинед чӣ гуна амалкарди ҷаззобе аз дасти ҳариф. акнун маҳкам меқапад, даргир мешавад ва агар тавонад хеле хуб моҳирона ба дасти ҳариф ҳамла мекунад, аммо наметавонад ки дасти ҳарифро бо ҳамон шеваи лат додан. бибинед чӣ гуна партоби чархишнокеро ба самар расонид, аммо муваффақ нашуд, иҷро кард усулро. акнун меҳрдод бо ифтихор ва бо ғурур томоенага як партоби ҷононае ва ин чӣ аст? ипон. аммо ин гуна набояд варзишгарон шодӣ кунанд, агарчи дар сарзамини хеш ҳастанд. бубинед ки довар ба ӯ гуфт ки зишодӣ набояд дасту по гум кард, чунки адои эҳтиром бояд ба мухлисон, ба доварон, ба кулияи бинандагон гузоранд. вале фани томоенага бисёр фани ҷаззобу диданӣ буд ва адои эҳтиром ҳам дар охир гузошта мешавад. дӯстони азиз, бубинед акнун чӣ гуна ҷаззобияти ин мусобиқотро ба намоиш мегузорад паҳлавонони мо. ва Меҳрзод Суфиев ба туфайли як фани бисёр босуръат парчами серанги Тоҷикистонро қатори варзишгарони муваффақ ҷилвагар хоҳад кард. Меҳрзод ашке дар чашмон дорад ва он ашк ашки шавқ аст, ашки хушнудӣ ва ашки ифтихор аз аввалин медал ҳаст. аввалин медали биринҷӣ
برای تاجیکستان با این وسیله به دست آمد. ببینید چگونه تمام نگه اتفاق افتاد. یک جذابیت عجب افتخاره در لحظه های جالب و دیدنی. مرزاد صوفیف توانست که اولین مدال برنجی ورزشگران تاجیک را از رقابت‌های جهانی جودوی گران پری به دست بیارد. این مدال تاریخی به کل هواداران و علاقمندان جودوی کشور مبارک باشد. فن تمایلگی، فن خودانداز به پشت به این وسیله اولین مدال طلای ورزشگران تاجیک را در فصلهای جودوی جهانی رقم زد. مبارک باشد. و در هوای این مسابقات جهانی آهنگ های تاجیکانه نیز طنین انداز هستند.